Берун ай намозам боша, ки барои зан дуруст нестай, ки паси калаша ҳама тамошо кунанд. Барои зано дуруст нестай, ки дар ҳамун хонаш боша ва ҳамун и куртаҳое, ки ҳозир пора мекунанд, бисёр безеб пора мекунанд, бисёр молои нозанина расво мекунанд. И масалан, пеши синашу паси калаш ҳамаш, ҳатто ҳамун зан пеши синаш ҳамида кушодаву паси калаша ҳеварш диданаш дуруст нест, ҳеварш диданаш дуруст нест. Бародари шавҳарш, бародари шавҳар маҳрами зани бародар нест мувофиқи шариати Худо. Расулуллоҳ гуфтанд: الحمى الموت. Дуруст нест мувофиқи шариат. Бояд ки ҳамонро дид, рост куна руша, бигам маҳрам нест. Агар бародараш набоша дар ҳамун хона, зани бародараш танҳо боша, бояд надроя, надро.